додгоҳи ҳарбии гарнизони Хуҷанд мегӯяд, ки дар 6 моҳи аввали соли равон як парвандаи марги сарбозро баррасӣ кардааст. Абдураҳим Бекзода, раиси додгоҳи ҳарбии гарнизони Душанбе, имрӯз 4 август дар нишасти хабарияш гуфт, ки моҳи апрели соли равон бо ҳукми додгоҳ Бобур Бозоров, сержанти хурди қисми ҳарбии 05-170 дар Панҷакен барои латукубу таҳқири мунтазам ва ҳатто ба худкушӣ расондани сарбоз Юсуфҷон Шарифхон ба 9 соли ҳабс маҳкум гардид. Ба гуфтаи раиси додгоҳи ҳарбии гарнизони Хуҷанд, Бозоров ҳамчун командири даста сарбозони навдаватшударо борҳо зери латукуб мегирифт. Сарбоз Юсуфҷони Шарифхон рӯзи 8 январ бо ҳадафи раҳоӣ ёфтан аз азобу латукуби нафсар дар оғили ҳамин қисми ҳарбӣ худро овехта ва худкушӣ кардааст. ҳамхизматони ӯ зимни бозбинии парванда гуфтанд, ки сержант Бозоров сарбоз Юсуфҷон Шарифхон ва 6 наваскари дигарро ба таври мунтазам мавриди азият ва латукуб қарор медод. Раиси додгоҳи ҳарбӣ гуфт, ки имсол танҳо як ҳолати марги сарбоз бар асари дидавшина мавриди баррасӣ қарор гирифтааст. Соли гузашта 5 парвандаи маргу худкушии сарбозон ва латукуби шадиди онҳо мавриди баррасӣ ва гунаҳгорон ҷазо гирифта буданд. Ба гуфтаи вай, ҳамчунин дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ 2 ҳолати латукуби сарбозон аз сӯи афсарон сабт шудааст, вале сарбозони латукубшуда ҷароҳатҳои сабук